Алейкум салом. Салом алейкум, бародаро. Якана шинохтем. Якам сеанса дар Ваҳдат, шаҳри Ваҳдат омада буд. Дӯстои доктор Акрам табобат карда буд. Хайр, врачка додарона, иншоалло, дар Ваҳдат кор қабул кеса. Хайр, як сеанс ав гузашт, дуюм сеанс ҳам гузашт самаш. Хайр, мебинем ҳозир вазъиятша, иншоалло. Хайр, бисмилло мегӯем, кора сар. О, қандиговре. Дига худат метавонӣ покша табобат, а? Вақт натонисти ку? Он вақт натонистам, он вақт вообще Натонисти, а? Натонистам. Ҳозир, Худо шукр, нағз. Ҳозир нағз. Хайр, як 70% нағз шудаги, як 30%. Худо. Э, машаалло. Ай худи Панҷакен гуфтӣ, на? Ҳа. Акаи ки? Шоҳназар. Акаи Шоҳназар. Башкам. Бисмиллоҳ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ба ният шифо. Шифо аз ҷониби Худоя. Шифо дар дасти Парвардигора. Баъзе одамо ҳастанд, ки ба як бор нағз намешаванд, 10 бор мебиёнд. Баъзе одамо ҳастанд, ки дар як бор, дар як сеансае, ки масалан дар Ваҳдат Акрам гузарондуш, хеле хуб шида. Ина поравиш хел савоши пора якҷо қапида мешида ки қапида намешида, хеле мулоим шида нигаҳ. Э, қандиговари. Дастон дард мекунад, доктор, раҳмат. Хоб, молодец. Ай, қандиговари. Нафаса мебурем. Рашки дур буд. Мо ин каса, ин бародар мо дар ин беморхонаи Мадади Акбар да ховш кардагем. Ана ин 3 рӯз шида. 3 рӯз шуда, 3 рӯз. 3 рӯз шида, барое ки мо сразу ҳар рӯз мумкин нест қабул кардам. Ё хес ки пешинда ба замин басон, камта қафотар беси, ши пешин. Тамоне, тамом. Хуб, бишин. Шиштан соза? Соз. Э, наре, ранг рӯ дуро мана. Як тарафа хоб кун, сен миллион бош. Я тай сардамон. Так, шарбасын. Куча. Самак. Молодец. Тай сардамон хушу. Так, куча тарасын. Самак. Бабшилески, рост Панҷакена посадка мекунед, да? Самолётак ном дорад, медуни, ай приёма. Самолётак. Озод, нафас озод ки рамад рост шава. Сама, сапе. Кити дазми. Бисозо. Шумо тапош, хта ба хоб биги. Ҷон шуда миде. То поин рафт, ҳа? Мустарф. Оли Панҷакентиё ҳамаш раҳкияна? Тура биё. О, ту бира, агар соз нашидия? Ра санҷиш рӯй кардана? Ҳар гуфта, шифора Худо метавад. Бародари мо сабаб мешавад, дӯсти мо сабаб мешавад. Тапа туғрия мошинаку хеку читамаки тапшуд, мо бинем ку чӣ хеши безона. Ай маш ҳам дига ур. Дига чӣ газ пигаз намегири, худохоҳ, чӣ газ партак. Бишин ку, хез, бишин. Ана хел машқҳо бисёр кардан гирифт, фаҳмидӣ? Хайр, бародаро, бовар кун, хирсандӣ намебинам, худам хирсанд шудесам. Шита хиста наметонистам. Наметонистам. Рагашта наметонистам. Рост зо намесидӣ. Хул рост. Пора хуб бардор кун. Пора барост наметонистам. Пора вандам рӯ мебардора дига. Акои мо розӣ? Розӣ, аз он розӣ. Ҳам бародаре ки шифо наёфтанд, чӣ тавсияшон метиҳӣ? Мерам гӯ. Сабр кунад? Раветон. Худо аввалаш худо одам сабаб ҳамиш нағз мешавад. Иншоалло. Шуморо Худованд шифо додаа. Раҳмат. Мо сабаб шудем. Ҳазорон. Ноумед нашаванд, он одаме ки шифо наёфтанд. Ноумед намешавад. Ноумед нашаванд. Даргоҳ омдаги ба кас ноумед намешавад. Худо шифо ёфта мерам, иншоалло. Хайр, бародаро. Доктор Бахтиёр, раҳмат. Саломат. Ана 4 моҳ бозор мана. 4 моҳ шуда? Еру медаем мурун, ягон натиҷа нест. Пеши чандта табиб рафтем, ҳамхел нашудагем. Мерем, нашуд, бо меред каҷара, бо меред, шаб хоб нест. Ман ҳозир, худо шукр, як бор дига ҳамешам хоб дидем. Хобо нағз, ҳамеш 100%. Машаалло. Ҳар худо нигаҳбон бошад, дарда набинӣ. Бародаро, шифо аз ҷониби худо, ҳеҷ вақт ноумед нашавам. Бародаре ки омадани аз мо шифо наёфтанд, ноумед нашед. Бетон хӯрад, ноумед намешитон. Ноумед нашед, бачаҳо. Хайр, ҳама шумо хоҳиш мекунам ки, бародаро, дар ҳаққи кулли мардуми бемор дуогӯ бошед. Дар ҳаққи доктор ако Бахтиёр ҳама вақт дуогӯ боштам, ки сарашон баланд бошад, ягон рӯз рози вай набинанд. Раҳмат, ҳазор раҳмат. Хоб, шуморо хайр, то навори оянда.